Ассалому алайкум тамошобинони канали Мамуразия. Дӯстони азиз, имрӯз омадем мол бозори Хумсангир. Навор кардем говҳои гӯсаладор. Говҳои гӯсаладори беҳтарин омада будааст. Шӯдкарпатҳои тоза, говҳои арзон, говҳои зотии қимат ҳамаша навор кардем. Баъд боқои калони живойвес, фарбе, боқачаҳо барои бастан, боқачаҳои майда боқои алафӣ ва ёро навор кардем. Моли майда навор кардем, асп навор кардем. Видеоро то охир тамошо кунед, беҳтарин навор шудагай. Нархи кунҷора 5 сомону 40 дирам. Якта лайк, фикрҳои худтон дар комментария бинависед. Канали мо маъқул боша, ба канали мо обуна шавед. Видеоро то охир тамошо кунед. Савдо шуд гови гӯсаладори Карпат, шӯдкарпати тоза. Хунуҷина бинед. Чаш. Ой, калони паҳн. سی هزار سومون خریدیم میگم سویی باش. شیر داره بسلاش یا دیمه یا بغزه بغزه اونا گسلاش نه بغزه است باش کم 3000 сомон خریدیم مگه باز شیرم داره با بهترین گوینک یا دیم یا سیمزا گوی یا شد بانوجین شبینیم با گوی шӯдкарпати тоза айрасия омада 3 та гӯсола кардага 4-мушта дума буғз бухарафтага ози камкам ширам доштааст. Живой вес 700 кило плюс минус 700 кило плюс минус живой вес. Ой ширам дорам, шир камтар аст. Намеҷӯше мега шир доштааст. Ҷӯшида дидам мардум. Нархш 25000 ҷои пулгириш мега. У серавно савдо мешава, у савдо 25 ҷои пулгириш мега сои бош. Бухай семента. 25000 нархш савдо мешава, бозор 17,5-18,000 кардестам. Озирашта додаги нест. Қапуш тамоша кунем. Гӯй гӯсаладори шӯдбарода. Нархш 20000 сеимзой 8-9 литр шир саҳару бега. Гӯсолаш муда. Мана гӯсолачаш. Гӯсолачашам сӯза. Бозор 15000 то 16000 пурсидеста. Haydi. 900 900 xaridori bosham maraman. Adres ham aeroport maraman. Ne? Onojini Karpati yakimzoydi bug'uz. Uni yag'on musola kardagines. Bug'za yakimishda.
қариби 8 моҳ буғыз будааст. қариби 8 моҳ 12000 мега нархи савдо мешавад. бозорда 9000 кардааст. то 9000 бозор кардага. Айбайда пастрам пурсидагӣ ҳаст. Вайте. 95 23 705 705 рақамро гуфтем, харидоро боша марҳамат. Нагои гусаладори Карпат чорумзоид мега гусолаш буқача. Овай. О. Сар бега 12 литр шир чорумзоид мега. бозор чанд кард гуфти ака? 14000 бозор кардааст. 18000 гуфта истодаган, 14000 да надодааст гузирашта. хулоса шумо бо. Навадсе 853 58 83 мана харидоро боша марҳамат. Адрес куҷо? Варашлобод марҳамат. Ҷалолиддин Балхи Калхозобод. Савдо шид гови арзон. 58 ним қатик гусолаш савдо шид. 10 та шир доштааст. чорумзоид гусолаш муда 5850 сомон чорум гусолаш савдо шид. Сума ҳисоб кунед. моли гулистона рӯи гусаладори шведбарода сеимзоид сар бега то 10 тара шир ҷӯшидагӣ мега. нарша 13000 мега гусолаш мода ҳай. бозор чанд пурсӣ? бозор нарх накардааст. рақами телефон мемонӣ? рақами телефон гап зана 93 573 2000 харидоро боша марҳамат. алафи холиқати чанд қашир метиҳад? алафи холиқати 8 литр шир мебезад. оз макидаги сар наҷӯшида овардаги дааст. ози гусолаш макидаги гусолаш мода. харидоро боша марҳамат. рақами телефона гуфтем. адрес куҷода? Хумсангир. Хумсангир худаш ноҳияи Ҷайҳун. Центрнеч буда? На. Якта гови калон, гови пирайнаки додар илтимос каст, навод кунӣ, наи додар. На 1000 гуфтеста савдо мешава бо. О бозор ҳафтиним кан? ҳафтиним гусолаш нар мода. гусолаш буқачам. Чанд қашир дора? 4-5 литр. алафи холиқати а? 4-5 литр алафи холиқати бе кунҷора, бе сабуз. хоб чандум гусола буданашон намепурсем, намегем, хулоса ай шумо. 7500 бозор кардаги ай. ва ширшамо камтар хато гуфтем. сар 5 литр бегаи 3,5-4 литр метамега. короче 8 литрда гаранти додестай. 8 литр ширда. яке аз калонтарин буқои бозор. буқои пародаи галштен агар 22000 мега нарша савдо мешава бо. бозор килобаркаш 35 пурсида додаги нест. 35 барои живой весиш. буқаи Карпат фарбе 14300 бозор кардааст. 36 сомонӣ меғафидааст барои ҷувойвесиш. 36 сомонӣ. буқаи калон 18000 нархиш савдо мешавад. килобаркаш 36 пурсидааст. 36 сомонӣ живойвес.
ям яке аз калонтарин ухои бозори ҳамирӯза. Дутта буқа ухои средни барои бастан пародошунам хуб. иш 8000 ва иш 7000, 14000 ҳар душа якҷоя бозор пирсидааст. ҳозирашта дудагӣ нест. 14000 ҳар душ якҷоя барои бастан аҷоибота. Бачаҳои карпача 6000 меган савдо мешавад. Буқача мепурсем мисолтар. Буқача 5100 сомонӣ бозор кардааст. 5100 сомонӣ. ҳар душам буқои сӯзад. наиш бо шӯрак бидааҳед. тез калом меша иншолло. мана бисолочаи буқачаи карпа 5020 мега савдо мешавад. ҳозир даромадааст, бозор нақ кардагӣ нест. ира чанд пурсид оҷи? ира чанд пурсида? 6200 мегем муомила дуров. 6200 муомила дуров. 6200 муомила дора. бозор чанд кадиша нагӯ. иш 5200 мега савдо мешавад. ҳозир омадагиаи 4500 буқачаҳои карпа савдо мешавад. зотошон хуб айнека. иҷа сеташ да дутиша бурдам мега 5 тара як ҷоя 3500 пурсидага додагӣ нест айнека. дутиша тоқа накардааст. ҳозирашта рошаноне ки пародошон сӯзад. онам буқача буқачаи карпа 5500 савдо мешавад. 4 кард бозор 4000 бозор кардааст. 4000дан дудагӣ нест. камтар пеш бикашд. тамошо кунед. 4000 надодам. такаи афғонӣ 3500 нархиш савдо мешавад. 3000 бозор кард мега соҳибуш. мана буқачахар бошад марҳамат. дутта буқои миёндарози пароди хушрӯ. аввал тамошо кунед, нархошона, рақами телефоношона ба мемонед. ҳайқафуш тамошо кунед. мана пародара тамошо кунед. мана ҳар душам буқачаҳои хубанд. хуб нархошона гап занед. Юрак 10000 мегем бозор 8500 песенам. 10000 савдо мешавад. 8 арча аҷоя кадан. 8 да надодааст. ман рақами телефона бу 501 53 53. оле қумсангир алгина. қумсангир харидоро боша марҳамат занг занед. WhatsApp, имо, телефон ҳамаш кор мекунад. аспиндари 1 сола будааст. 8000 нархиш савдо мешавад. сай куда 1 сола уже савора шидага тайёр. савора каданшам як меҳнат ахтом медонед. 3000 4000 то 4500 бозор кардааст. аспинари 1 сола. ина 131 43 64 00 харидоро боша марҳамат. адрес киҷо? адрес Қумсангир колхозобода
адрес колхозобод ноҳияи ҷалолиддин балхи 40 солагӣ. Марамон рақами телефонро гуфтем, занг занед. Mana барои чиваланг, 3 та чивалангай, 4 та чиваланг короче, наи Сурия. 4 та чиваланг. 800 савдо шудааст. Mana 900 савдо шуда. Mana این 900 سعودو شد یوش 8 سعودو شد یوش 6 شوفدو А, ино 650 я? نه نه ایده تا 600 این 900 یو 800 Ага, ина. 600 наи дуташ будааст. 800 гуфтем, 600 будааст. Ина дуташ 800 наи 900. Бози савдо шуда. Неҷа 5 та барра дана, 2 та колониш қушқора, якни мазори 1200 кадагиам. Қушқороша, не модоша майдай бо модаҳа 3 та. Дуташ, нас 7 бишина ланги. 900 сими кардааст бузург. 900 сомони. Ҳозирашта додаги нест. Нақшхорчаи элитам парод. Якни мазор мега нархи савдо мешавад. Бозор ҳозираш нарх кардаги нест. Совунуқо барои фарбекунӣ мегирем, фарбе мекунем, мефурӯшем. 1200, 1300, 1400 гуфта истодагиам савдо мешавад. Фруктагиошон 2000 ям фрукт ист, 2100 сими, 1950 ҳарфе. Mana барро барои молкунӣ нару модда аралаш алафхӯр шир дар кор нест. 1300, 1350 савдо мешавам. Бо 1200 оптим ҳам боша як ҷоя пирсидест. 1200, 1150, 1100 ҳам оптим пирсидагиам. Тоқа бо дига нафтем мегӯям. Mana баррачои ширхӯр 650 сомонӣ будааст, савдо мешавад. Ё хавдаган ё? Намедонам. Бозор 450, 400 карда истанд короче.